9 май асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иштирок дар чорабиниҳои тантанавӣ бахшида ба ҷашни 79-солагии ғалаба ба қасри Кремл ташриф оварданд. Меҳмони олимақомро дар қасри Кремл президенти Федератсияи Русия муҳтарам Владимир Путин самимона истиқбол гирифтанд. Сипас аксгирии якҷояи роҳбарони кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ки барои иштирок дар чорабиниҳои тантанавӣ ба муносибати ҷашни ғалаба ва вохӯрии ғайрирасмии сарони давлатҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ба шаҳри Москва ташриф овардан баргузор гардид. Дар маркази асосии баргузории чорабиниҳои тантанавӣ майдони сурх ба ифтихори 79-уми солгарди ғалаба паради ҳарбӣ баргузор шуд ки дар он шумораи зиёди низомиён иштирок намуданд. баъди анҷоми расмии паради ҳарбӣ дар майдони сурх президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва сарони давлатҳои иштирокдори чорабиниҳои тантанавӣ дар назди ёдгории аскари номаълум гулчанбар гузошта хотираи қурбонёни ҷангро гиромӣ доштанд. хотиррасон бояд намуд ки танҳо аз Тоҷикистон беш аз 300 000 нафар ба ҷанг рафта, аз ин шумора зиёда 100 000 кас дар муҳорибаҳо ҳалок шуданд. 64 нафар аз фарзандони шуҷои тоҷик барои корнамоиҳои беназир ва ҷонисорӣ сазовори унвони олии қаҳрамони иттиҳоди шӯравӣ шуданд. Они сносят мемориалы истинным